ман Нарзлоева Файзимо донишҷӯи курси чоруми Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон мебошам. Ман аз овони хурдсолии мактабӣ ба фанҳои риёзиёт хеле шавқу рағбати зиёд доштам. Дар ҳамон лаҳзаҳои мактабӣ ман дар олимпиадаҳои байни мактабӣ ва ноҳиявӣ иштирок мекардам. Ва вақте ки соли 2022 ба Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон дохил шудам ба тавассути маркази миллии тестӣ, дар донишгоҳ низ аз фанҳои назария иқтисодӣ дар олимпиадаҳо иштирок намудам. Имсол ки бо ташаббуси Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон олимпиадаи маърифат ва амнияти молиявӣ баргузор гардид, ман хеле шод шудам ва хостам ки дар олимпиада иштирок варзам. Ин олимпиада барои ман як таҷрибаи хеле муҳим ва фаромӯшнашаванда мебошад. Дар олимпиадаи мазкур рақибони ман хеле пурзур буданд, вале ман кӯшиш кардам ки аз онҳо беҳтар бошам. Дар ин олимпиада он чизе ки ман омӯхтам аз устодони худ, кӯшиш кардам ки тамоми донишу малакаи худро дар ин олимпиада сарфа намоям ва сазовори ҷои аввал гардам. Бо камоли эҳтиром мехоҳам миннатдорӣ ба устодонам расонам, ки маро дастгирӣ карданд, раҳнамоӣ карданд, ки ман бар ин қуллаҳои баланд расидам. Шумо Назруллоева Файзимо Хуршедовна, донишҷӯи Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистонро ҷиҳати сазовор гардидан ба ҷои якум дар номинасияи амнияти молиявӣ дар олимпиадаи ҷумҳурӣ маърифат ва амнияти молиявӣ бо диплом, ҷом, маблағи 3000 сомонӣ ва рӯзҳои хотиравӣ қадrdонӣ менамояд. ёдовар мешавам ки фазои олимпиада хеле ҷиддӣ буд. Рақибони ман низ хеле ҷиддӣ буданд ва мехостанд ки ҷойҳои намоёнро ишғол намоянд, вале ман кӯшиш кардам, ҳадаф гузошта будам ки сазовори ҷои аввал мегардам ва ба ҳадафи худ расидам. Ман бовари комил доштам ки ҳайати комиссия одилона баҳогузорӣ менамояд ва ҳамин тавр ҳам шуд. Рости гапро гӯям, агар аз иштироки ман дар ин олимпиада хонаводаам, падару модарам хабар надоштанд, хонаводаи шавҳарам низ хабар надошт. Ман мехостам ки дар ин олимпиада иштирок намуда сазовори ҷои аввал шаваму ба онҳо як сюрприз намоям ва чунин ҳам шуд. Ман иштирок кардам, сазовори ҷои аввал шудам. Барои онҳо ин як хурсандии хеле зиёд буд ки ман сазовори ҷои аввал гаштам. ҳатто шавҳарам ба ман низ боварӣ зиёд дошт ки ман дар ин олимпиада сазовори ҷои аввал мегардам. Як чизи муҳимро мехоҳам қайд кунам ки падару модарам барои ман шахсиятҳое ҳастанд, ки маро бар ин роҳ ба роҳи илму дониш раҳнамоӣ мекунанд, ҳавасманд мегардонанд. Барои ман тамоми шароитҳоро дар хона, ҳатто дар мактаб низ ташкил менамуданд, ки ман ба ин роҳ, ба роҳи илм равона гардам. Падарам ба ман ҳамеша насиҳат мекарданд, ки касе ки дониш дорад дар ҳама ҷо муваффақ мешавад ва сарбаланд мегардад. Бинобар ин ман насиҳати вайҳоро гӯш карда ба чунин қуллаҳои баланд расидам. соли 2024 аз тарафи донишгоҳ мо ба ҷумҳурии мардумии Чин сафар баргардида дар он ҷо забони чиниро омӯхтаем ва дар яке аз олимпиадаҳои он ҷо низ иштирок карда сазовори ҷои ифтихорӣ гаштаам. ман ҳамчун иштирокчии олимпиада ва ҳамчун донишҷӯи Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон миннатдории худро ба ректори донишгоҳ Саттурзода Бобоҷон мерасонам, ки барои ташкил кардани ин олимпиада хеле саҳми калон гузоштаанд. Роҳбарияти донишгоҳ тамоми шароитҳоро барои мо донишҷӯён фароҳам овардаанд ва мо донишҷӯён кӯшиш менамоем, ки аз ин шароитҳо самаранок истифода барем.